дуруд бинандаи азиз, бо лаззаттарин барнома дар телевизиони Сафина барномаи лазиз аст рӯи экранҳои шумо ва нахуст меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманди маҳбубу маъруфи кишвар, корманди раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе Иззат Шарифӣ. истиқбол мегирем. хуб, сараввал устод шуморо ба барномаи хеш хушомадед мегӯем. хушомадам. ташаккур, саломат бошед. дар ин фасли бисёр зебои табиат, дар рӯзи бисёр роҳатфизои баҳори нозанин ки ба анҷом мерасад, бинандагони азизи мо итминони комил дорам ки ин лаҳзаҳо моро дар як фазои бисёр зебои баҳорона ва дар иҳотаи аҳли азизонашон моро тамошо доранд ва дуруду саломи худро ба ҳамаи шумо азизон мо мерасонем. чун фасли зебо гуфта гузаштед, дар ин фасли зебо дар ин рӯзҳои охири баҳорӣ чӣ хӯрок омода мекунем имрӯз? фикр мекунам ки дар ҳар як хонадон албатта кӯшиш мекунанд ки ғизоҳои бисёр манфиатнок, яъне ки пур аз витаминҳо, барое ки баҳор яъне ки бисёр ғанимат аст. ин фасли аст ки пур аз сабзиву масалан ростаниҳое ҳастанд ки ба организм мавсимиян зуд мегзаранд. ба ҳамин хотир фикр мекунам, чун ман худам нағз мебинам аслан гашниш, пиёз ва сабзиҳое ки масалан кабудиҳое ки тару тоза ҳастанд ва барои истеъмолашон ки аз манфиат холӣ нестанд, ман тавсия медиҳам ки дар ин фасл яъне ки бофир истифода баранд. хуб, чӣ хӯрок аст? Аллакай бинандаи мо ҳама интизоранд ки чӣ хӯрок бошад? ин қадар таърифу тавсифаш карданд. ман рости гап бори аввал аст дар ҳаёти худ ки хӯрок тайёр мекунам. ман бояд росташро бигӯям. ман ба Фотимаҷон такя мекунам, чунки фикр мекунам ки як ёрдамчии бисёр хубе аст ва хай дар яъне ошхона зану мард боз ҳамдигарро бояд яъне ки кӯмак кунанд. ба ҳамин хотир ман итминони комил дорам ки Фотимаҷони азиз моро кӯмак мекунад ва мо тасмим гирифтем ки имрӯз хӯроки биринҷоба омода мекунем. хуб, ана ҳамин биринҷобаи шумо аз дигар биринҷобаҳо бо чӣ фарқ мекунад? ин биринҷобаи мо аз дигар биринҷобаҳо аз он фарқ мекунад ки мо имрӯз гӯшт ҳамроҳ мекунем, яъне гӯштро зирбонда ба дохили биринҷоба яъне ҳамроҳ мекунем, илова мекунем. баъд мебинем ки чӣ хел мазза пайдо мекунад. мо бояд тафдонро гирон кунем. хуб, маҳсулотҳои хӯрока номбар мекардед? кадом маҳсулотҳо барои мо лозим аст? маҳсулотҳо мо инҷо биринҷ, хуб, гӯшт. аввал чӣ хеле гуфтем, гӯшти лаҳм, яъне ки гӯште ки барои зирбондан гӯшти гов ё гӯспан фарқе надорад. баъзан одамо ҳастанд ки мисол тезиро нағз мебинанд, баъзе одамо ҳастанд ки он қадар тезиро дӯст намедоранд. ба ҳамин хотир мо занҷабиле мегирем ки яъне ки миёна бошад, яъне ки консерва шуда. хуб, шалғамча, бодринг, кабудиҳои тарутоза, чеснок, помидор, сирхак бигем хубтар мешавад. ба фикрам тоҷикона мешавад. бале, равған дар кор мешавад барои зирбондани. гӯштро меҷӯшонем ё мезирбонем? Мезирбонем. шумо гӯштро майда карданша кӯшиш хай ба ӯҳда мегиред ё ин ки пиёзро? биё пиёз ва бале. биё пиёзро шумо ашки чашмон бо ашки чашмҳои гар бирезад ашки чашмони ман бирезад озане. хоб, ман гӯштро леки ба фикрам дар куҷое шунавида будам ки касе гуфта буд ки агар пиёзро бо чизе омехта кунӣ ашки чашмат намерезад. намедонам ки гуфта буд. не дурӯғ аст. баъзан мегӯянд ки агар нехеле куниам оби чашмон намерезад, лекин фикр мекунам ҳама намудашро истифода кардам, лекин нашуд. шумо гӯштро реза мекунед? хуб, каме дар бораи фаъолияти худ дар раёсати фарҳанг сухан мегуфтед. ба ҳайси кӣ кор мекунед? ман ҳозир дар раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе ба ҳайси ҳунарманд кор мекунам. ҳозир дар айни ҳол мо якчанд чорабиниҳое гузарондем ки барои меҳмонон ва сокинони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе бисёр писанд омад. фикр мекунам сар карда аз маросими ҷашнгирии соли нави милодӣ, баъд омада наврӯзи хуҷастапай. чӣ хеле ки ҳамаи шумо дидин меҳмонои зиёде аз
хориҷи кишвар ба Тоҷикистони азизи мо омада буданд ва як барномаи хуби фарҳангӣ барои меҳмонон ва сокинони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе пешкаш кардем ва инчунин боз барнома барои рӯзи даъватшаванда дар қасри амфитеатр, бинои амфитеатр баргузор шуд ва боз якчанд барномаҳои фарҳангӣ дар қисмҳои ҳарбӣ ва гарнизонҳои шаҳри Душанбе баргузор кардем. Баршида ба рӯзи артиши миллӣ. барои чӣ маҳз бринҷовара шумо имрӯз интихоб кардед? Медонед, барои он ки чӣ хеле гуфтам, дар фасли баҳор бояд хӯрокҳои сабук бошад ки барои ҳазм кардани он, яъне ки дар хона зуд бринҷова истеъмол мекунед? Бале, ман дар хона бисёр хоҳиш мекунам аз аҳли хонадонамон, бахусус аз завҷаам, ки барои мо хӯроки сабук, яъне ки ҳамин бринҷова ки манфиатш бисёр аст. беҳтарин. чун ягон бор гуфтен накардам, имрӯз акун чӣ хел мешуда бошад? кӯшиш мекунем ки болаззат биёяд. дар аслан мегӯянд ки мардҳо вақте ки хӯрок мепазанд болаззаттар мебарояд. хуб, дар бораи сафарҳои ҳунарӣ каме гап занем. Сафарҳои ҳунарро зиёд ҳастанд? бале, шумо имсол ва 2 сол аст ки сафарҳои зиёде доштем ва хориҷ аз кишвар. Чӣ хеле гуфтам, дар дохили кишварам, дар Тоҷикистони азизамон ҳам барномаҳои зиёди фарҳангӣ буданд ки дар ҳамаи онҳо саҳмгузор будем ва мо коллективи кормандони раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе бисёртар кӯшиш мекунем ки барномаҳои рангини консертӣ барои сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе азизамон ва бурун аз шаҳри Душанбе, яъне дар ноҳияҳо пешкаши тамошобинон кунем, пешкаши ҳамватанонмон кунем. хушбахтона мо бо даъвати бародарони азизамон имсол дар соли гузашта дар наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Ню-Йорк иштирок кардем. Боз сафар доштем ба шаҳри Москов ва Федератсияи Россия дар рӯзи ҷашни истиқлолияти давлати Тоҷикистони азизамон ва як барномаи хуби фарҳангӣ барои меҳмонон ва дӯстони азизамон дар бурун аз кишвар. чун дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ қарор дорем, омодагиҳотон чӣ гуна аст? Омодагиҳо бисёр олӣ аст. аллакай шурӯъ кардед? Бале, аллакай омодагиҳо рафта истодаанд. Ман эътиминони комил дорам ки мисли ҳар вақта мо метавонам бо шеъру таронаву сурудҳои нав барои ҳамватанони азизамон шодиву суруре тақдим карда бошем. беҳтарин. барои мо дар кор мешавад тобаи барои биринҷро пухтан, бале, ва тобаи дигар барои сурх кардани. ё дар унҷа шумо кунед. ман дар инҷо? дар инҷо ман гӯштро бояд зирбонед. Ман инҷо биринҷро. ман дар инҷо кӯшиш мекунам ки биринҷро, яъне ки пазонам. хоб, марҳамат, гиред. об дар корам барои шумо. ҳозир мо тафдона гирон кунем. ҳозир об меорам. чӣ қадар биринҷ лозим аст? бо мепурсам ман. ман бояд донам ки чӣ қадар лозим аст. барои чанд нафар омода мекунем? ним кило биринҷро барои омода кардан барои як оила басанда аст фикр мекунам. хуб, ҳозир ман ба шумо биринҷро оби ҷӯш омада шуда. биринҷро дохтем, баъдан пиёзро ҳам ҳамроҳ мекунем. ҳамроҳ мекунем. бале, пиёзро ҳам ҳамроҳ кунем. хуб, барои чӣ пеш
сурудҳои хит шлягер зиёд буд аз тарафи шумо. ҳозир пеш шумо кайро дар назар доред? солҳои пеш, тақрибан 10 сол пеш. Медонед ман кадом сурудтона то ҳол зери лаб замзама мекунам. дар дунё касе туро ба мисли ман дӯст нахоҳад. давом кӣ? баръакс ман фикр мекунам ӯзи зиёдтар шудам, чунки мо дар вақти сафари амрико қариб 2 оҳанг омода кардем, 2 суруди бисёр дӯст доштаи мардум ки ҳозир бисёр талаб мекунанд. ба касе кина нагиред, дили бекина қашанг аст. бале ба касе кина нагиред, дили бекина қашанг аст. ҳамин авқотам вақте ки суруд мехонӣ, авқотам ба лаззат мешинам. воқеан ҳам мегӯянд ки мазза пайдо мекунад. ҳамин суруди форам иштиҳои касро меорад. ба ҳамин хотир мо ҳам ба ман вай намак ба фикрам намак. инҷа намак дорем, маводҳои хушбӯйкунанда дорем, равған дорем. бале. чизи дар кор аст? хоҳиш ҳай кунем. намакро мо ҳозир марҳамат. бо шӯри хеле бад нашавад. ле ман кӯшиш мекунам ки бо баъд инҷа ин хеле аст ки баъзан одамо шур дӯст медоранд, баъзан одамо камнамак. ба ҳамин хотир ин намаки мо боз як мардуми мо мегӯянд ку агар шавҳар ё занатро зиёд дӯст дорӣ шурш мекунӣ. ҳосиб мефаҳмем ки Иззат Шарифӣ ҳамсарашро чӣ қадар дӯст медоштааст. хел нагӯм ки ҳамаи намакро илова кунем. қасдан ҳамаша мекунем. ё қасдан ҳамашро мекунем ё қасдан илова намекунем. фаҳмидем. хуб баъд суруди иқболи худат бош, пару боли худат бош, ғамхори касе бош ки ғамхори ту бошад, дар гармиву сардии ҷаҳон ёри ту бошад. беҳуда марав пеши касе вақт гарон аст. вай шур нашавад бигӯ. беҳуда марав пеши касе вақт гарон аст. ҳамрози касе бош, сазовори ту бошад. шери кист? шери Синои Абуалӣ, бародар ва дӯсти бисёр наздики мо. ва инчунин боз шеър аз апаи азизамон Хосият Вализода бо номи бағалам кун хастаам аз ҳама олам бағалам кун. шумо мегӯед кам. ин кам буд ё ки зиёд шид аст? ман дар назар дорам ки ба монанди сурудотон дилнишинанд. хуб бо суруд аз Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ. иқболи худат бош, паруболи худат бош. девонаву дилбастаи иқболи худат бош. саргарми худат, ошиқи аҳволи худат бош. ман намакша бибинам мумкин аст? рамазон нест ба ҳазур чашидан гиред. диди кам аст намак. кам аст. як лаҳза нахӯр ҳасрати онро ки надорӣ. розӣ ба ҳамин чанд қалам моли худат бош. иқболи худат бош, паруболи худат бош. оҳангаш оҳанги кист? оҳангаш оҳанги худам аст ва коркарди мусиқиш мо бо Бахтиёрҷон ва Шорухҷон бодарои бисёр азизи ман. агар бигем якҷоя кардем хато намекунем, якҷоя даста ҷамъо накардем. бештар бо кадом шоирону оҳангсозон ҳамкорӣ дорем? бо устод Хайрандеш, устод Али Муҳаммад Муродӣ, хоб бо Хосият Вализода, бо Лолаи Сайдакбар нав як суруд карде судем насиб бошад. рӯзои наздик меброяд. ба ду чашмони сияҳ масти хуморат садқа, ба шакар лутфи пур аз розу ниёзат садқа. Садқа гуфта як шеъра ки бисёр хуб омода карда истидем. бисёр вақти бисёра гирифт. қариб як сол шуд мо омода дорем. ин аз баъзан вақт мешавад ки ин чизо аз мо вобастагӣ надорад. яъне ки танзимгарои мусиқӣ ки мегем аранжировщик чизи хуб бандубаст ти мусиқӣ камтар вақти бисёра талаб кард ва фикр мекунам
шунавандаҳои азизи мо аз шунидани ин тарона бисёр лаззат хоҳанд бурд. боз як бори дигар ма намак чашед. Бочашед ки хурда шавад. Падар анҷом начашем ки ҳама ба беморхона равад. хуб, лаҳзаҳои хубу хотирмон дар ҳаёти ҳар як шахс зиёд ҳастанд. Чӣ хуб, чӣ бад. Чунин лаҳзаҳо дар ҳаёти шумо ҳастанд? Хай хурд будем, муҳити деҳот тасаввур кунед. Шух, ҷавон, хун дар ҷӯш. Бисёр вақт дар масалан кору боре ки дар ҳавлимон мешид, мо ҳамакаса ҳамдигарро ёрӣ мекардем. Яъне ки агар падари ман кор мефармед ки масалан заминро побил кардан дар кор, замини хонаро омода кардан дар кор ё ки ягон кори хонаро кардан дар кор, мо ҳамеша кӯшиш мекардем ки ҳамдигарро ёрдам кунем, кӯмак кунем. Мавсими пахтачинӣ хуб дар деҳот тасаввур кунед. Хеле давраи хуб буд. Мо якҷоя бо ҳамсинфон, бо ҳамдиҳагони азизамон ба кори саҳро мерафтем, пахта мечиндем, ҳамдигарро кӯмак мекардем. Умуман як фазои бисёр хуби буд ки фаромӯшнашаванда аст. Ман фикр мекунам кадоме ки дар деҳот калон шудааст, ҳозирам муҳити деҳот нисбат ба шаҳр, яъне ки аз ҳолу аҳволи ҳамдигар бисёр бохабартаранд. Аз миёни ҳамин рафиқотон чанд нафаратон санъаткор шудед? Фақат ман аз ҳамсинфо. Аз синни чанд солагӣ ҳамин меҳри санъаткор шудан дар дили шумо аз хурдӣ ҳанӯз синфи намедонам 4-5 будем ки дар оилатон буданд санъаткор? Бале, бародари калониам акаи Муҳаммад, он касам ҳунармандӣ мекарданд. Дигар акаам, акаи Ҷумаам ҳунармандӣ мекарданд. Падарам ҳам шодравон бобои шариф мегуфтанд, санъатро дӯст медошт. Ва як тағои дигар доштем, акаи Абдукабир, рӯҳашон шод, он касам аз дунё гузаштанд. Ва ё ҳам якҷоя дар хона базм мекарданд, мо тамошо мекардем, лаззат мебурдем. Яъне ки дар ҳамин дар муҳити мо муҳити бисёр хуби фарҳангӣ буд, фарҳангӣ буд. Бале, аввалин суруде ки сароидаед дар ягон саҳна ҳаст? Дар ёдам аст. Хурд будам, як аккордеон оварда буд, ака майдаак буд, тари Юнус ном дошт. Хурд майдаак буд. Дуруғарам хеле метонистам, наметонистам, хеле кашида буд. Суруди шаббахайра мехондам. Боз як рӯзи ғаму шодӣ гузашт. Дӯстдоштаи ҳамаи санъаткорон аст. Бале, устод Баҳодир Неъматов бисёр олӣ сароида. Синфи 5-6 будам. Дар ягон саҳна баромад кард? Не, ба пеши ҳамсоё. Дар ягон саҳна ки ҳунарнамоӣ карда бошед, бо кадом суруд баромад кардагӣ, дар хотиртон аст? Рости ёд надорам. Баъд суруди Эй санам у вақто бисёр шӯҳратёр буд. Баъд дар базми дар мактаб, дар кружок мон ҳамин суруда хонда будам. Эй санам, ту сарви нози маҳрами розӣ, эй санам. Баъд у вақто бисёр боз суруди устод Баҳодир Неъматов ҳамин суд, боз ошиқ шаваму зиндагӣ аз сар гирам, раҳи дерин бигузорам. Яъне ки ҳамун солҳо идеали шумо дар ҷодаи санъат Баҳодир Неъматов буданд? Баҳодир Неъматов, Кароматулло Қурбонов, боз устод Тоҷиддин Муҳиддинов. Ягон суруди ягон нафари аз ҳамин номбаршудагона бозхонӣ кардагӣ аст? Не. Чаро? Чунки ман кӯшиш кардам то ҳол як сурудиро бозхонӣ накардам ва кӯшиш мекардам ки ҳама оҳангҳо иҷодкардаи худам бошад. Хай оянда ба фикр мекунам да ягон суруди устода аз устод иҷозат пурсем, иҷозат диҳад, мекунем насиб бошад. Беҳтарин. бинандагони азиз, баротон ёдовар мешавем ки шарики барномаи мо ҳаст мағозаи Ахтарҳом. бо Ахтарҳом орзуҳои худро бароварда кунед. Ҷон фикр мекунам биринҷи мо аллакай қариб ки омода аст. Чун биринҷовамон бисёр аст. Бинем кани агар пухта биёед бошад. кабудиашро ҳам зиёд илова мекунем. биё як бор аввал намакша бисанҷем. бӯяш студияро пахш кард.
қариб омадааст. шахсан сирпиёза дӯст медорам. Агар ҳозир ба фикрам илова кунем инҷо беҳад хуб мешавад. Сирпиёза на ҳар кас дӯст медорад. Ҳама дӯст медорам ба фикрам. вобаста ба табу завқшон метавонанд илова кунанд. Бале. хуб хӯриш чӣ гуна хӯриш мешавад? дар бораи хӯриш каме маълумот бидиҳед. хай помидор сурхак чӣ хеле мегӯем, бодиринг ва инчунин боз аз кабудиҳо ҳам истифода мебарем. ҳаминора дар чака илова мекунем ё ин ки чака алоҳида? Чакара аввал об мекунем алоҳида, баъд замам кунем беҳад хуб мешавад. баъзан одамо нағз мебинанд ки якҷоя бошад, баъзан одамо нағз намебинанд, лекин мо ба яъне ки рамӯзи худмон мекунем да, бибинем ку ҳозир авар мегӯед ки боре ҳам хӯрок омода накардаму, лекин камкамак секретома фаҳмидист аз рафти гап задантон бармеояд ки омода кардагӣ ё ин ки шар мекунед. Не, аз ягон мо кас. дар сафари амрико рости гап як ҷои бисёр хуб аст ки дар он ҷо бачаҳои тоҷикои мо ҷамъ меоянд, ҳама худшон хӯрок тайёр мекунанд. Фаридунҷон гуфтани як бародари бисёр хуб дорем, хӯрокҳои хуб омода мекунанд. баъд фарзанди устод Муродбек Насриддинов ҳам дар ҳамон ҷо ҳастанд, баъд Умедҷон аст. умуман бачаҳои дӯстои бисёре дорем дар он ҷо ки ҳама каса ҷамъ мешаванд ва хӯрокҳои бисёр зебо омода. дар ҳамон ҷо ман камкам дидам ҳамин ба таи чашмам ки чӣ хел омода мекунанд. рости гап камкам ҳавасам кард. лекин вай чӣ мегӯянд, хай раваду ягон рӯз дар хона кушта монда ба як мард чӣ ҳунар кама чӣ кор мекунед? намепазед? ана ин саволи бисёр қиин. чаро қиин? хай ина раваду нисфи шаб гӯшна монди маҷбур мешавӣ. мекунед? маҷбур мешавӣ мекунӣ ягон чиз. мисол бринҷова омода аз кардагӣ несен? ҳама кори қиинтарини олам ин пухтани тухм аст ки онро ман ба дараҷаи зурф метавонам кард. рост тухмро ягон зан ба мисли мард пухта наметавонад. бале беҳад рост ин гаптон рост. падари манам доим мегӯянд ки шумо 4 духтар ҳамсар ягон нафаратон тухмро ба мисли ман ба қоидаш пухта наметавонед. алал хусус тухми опазро беҳад меҳнати бисёр талаб мекунад. яъне ки тухм мепазед дар хона гоҳ-гоҳе. чӣ мепазед? коил шидан гиред ҳичи дигар. даҳан ки гарм ҳичи дигар. хай мебинем. ман бароям мегӯянд ҷон аст, забон аст, забон душмани ҷон аст, гар ҷонат азиз аст, нигаҳдор забонро мегӯянд. дуруст мегуфта будастанд. диде дар он вақт ҳамин шеърҳоро аз ёд кардам, ҳозир корам омадам. сарпӯши дегро мепӯшем? сарпӯши дегро бипӯшем хуб мешавад. биёед. фикр мекунам вақти он расида ки як суруди фурам замзама кунем. бечоравор нола накун пеши зиндагӣ, кон ҳеҷ вақт гӯш ба афғон намедиҳад. чун шахсавор хезу ба зураш савор шав, кин аспи маст тан ба заифон намедиҳад. чун шахсавор хезу ба зураш савор шав, кин аспи маст тан ба заифон намедиҳад. ёлаш ба дасту панҷаи мардӣ бигир сахт, андар рикоби зар ҳалашон гаҳ дарор по. ёлаш ба дасту панҷаи мардӣ бигир сахт, андар рикоби зар ҳалини ӯ дарор по. гардон сараш ба ҷониби саҳрои орзу, дилро бидор маҳкаму сардеҳ лаҷомро. бечоравор нола накун пеши зиндагӣ, кон ҳеҷ вақт гӯш ба афғон намедиҳад. чун шахсавор хезу ба зураш савор шав, кин аспи маст тан ба заифон намедиҳад. шеъри Али Муҳаммад Муродӣ, устод Али Муҳаммад Муродӣ ҳастанд. мо дар сафари Ню-Йорк як шеър аз устод Шамсиддин Нуриддин бо номи Наврӯзӣ дар наврӯзи байналмилалии шаҳри Ню-Йорк иҷро кардем ки ба ҳамагон писанд омада буд ва фикр мекунам ки ба
шунавандагони азизи мо ҳам тариқи телевизион имсол шунидан ин сурудро. Наврӯз ҷашни ман, наврӯз ҷашни ту, наврӯз ҷашни ҷумлаи олам хуш омадӣ. ҳангоме ки мо ин сурудро иҷро кардем дар шаҳри Ню-Йорк, ҳама ҳамватанони азизи мо ба мо пайваст шуданд ва як базми бисёр зебо шуда буд. ба фикрам бӯи бисёр зебост. аллакай аз замин бӯи хӯрок. бале мо ҳозир ки хӯрок дар мо ҳозир кадом сатҳ ҳаст? ба фикрам инора зам кунем, илова кунем. биринҷаш аллакай пухта шуд. бале кабудиро барвақт илова намекунем бинандагони азиз, чунки рангаш сафед мешавад. бале бисёр ки ҷӯшид ранг иваз мекунад. ана ина ман намедонистам. ана як чиз аз Фотима омӯхтам. беҳтарин. воқеан ҳамами ҳар яки мо бояд аз ҳамин сомонаҳои иҷтимоӣ ё вақте ки роҳсипор ҳастем, бояд ҳар рӯз як чизи хуб барои худ биомӯзем. бале як биравзи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир. ё ин ки шеър бошад, ё ягон панд бошад, ё ягон тавсияи хӯрок бошад, ё ягон тавсияи дигар бошад. умуман инсон бояд ҳар рӯз як чизе барои худ биомӯзад. бар як одам чир ҳунар кам аст. гӯшта кай илова мекунем? гӯшта ба фикрам ахиронда. ман рости гап бринҷова омода мекунаму бо гӯшташа ин хоҳиши ман буд. ин хоҳиши ман буд. ба мо хотир мепурсам. ҳаминҷаша ман аз шумо мепурсам ки гӯшта кай илова мекунем? ҳарчанд доно бошед аз нодон пурс гуфта. манам аз шумо як чиз имрӯз омӯхтам. хуб Фотимаҷон, фикр мекунам фурсати он расидааст ки бояд мо яъне ки хӯриш омода кунем. дар ин ҷо хӯриш омодакунӣ асту чакаобкунӣ? Чакаобкунӣ. кадомашро ба гардан мегирӣ? ман помидор. помидори холӣ? сурхак ва бодринг. помидору бодринг марҳамат. чӣ нақшаҳо доред? нақшаҳо эҷод кардан дар кор, барои мардум хизмат кардан дар кор. мардуми мо мардуми тоҷик аслан бисёр мардуми санъатдӯст, мардуми шеърдӯст ва мардуме ҳастанд ки санъату ҳунару истеъдодро бисёр қадр мекунанд ва дӯст медоранд. шукронаи соҳиби истиқлолии давлати азизамон, шукронаи тинҷиву осоиштагӣ, шукронаи ваҳдату якпорчагии тоҷикистони азизи мо ки имрӯз мо дар ватани бисёр зебо умр ба сар мебарем. барномаи консертии худро ташкил кардани ҳастед? бале иншоалло бо дастрас шудани фурсат ҳатман як барномаи хубе мехоҳам бо ҳамватанои азизам. ҳамин сол дар нақшатун ҳаст? бале. хуб, бори дигар баротон ёдрас мешавем ки шарики мо ҳастанд мағозаи ахтарҳом. бо ахтарҳом орзуҳои худро амалӣ бисозед. ака Фотимаҷон, ба фикрам фурсати он расид ки мо хӯрока бикашем. ана биринҷоаи мо маза дорад, барномаи лазиз маза дорад. ана ана бинандагони азиз, каме чака изофа мекунем ва хӯроки мо ана ихая ки чака ба завқи ҳар кас нафаре аст ки бисёртар меандозад. марҳамат. қаламфур фаромӯш кунем. марҳамат. ҷаҳони сипос ба ташкилкунандагони ин барнома ки дар ин ҷо ман боз як маҳорати дигар омӯхтам аз Фотимаҷон ва ташаккур ба шумо ки вақти пурқимати худро дариғ надошта меҳмони барномаи мо гаштед. саломат бошед. саломат бошед. орзуманди он ҳастем ки хонадони ҳамаи ҳамватанони азизи мо ҳамин хел пур аз
нозу неъмат ва пур аз бале. ишқу садоқату меҳру муҳаббат бошад. ва ҳамеша бо муҳаббат хӯрок омода кунед ва ҳатман ки болаззат мешавад. бале. марҳамат, бичашед. аввал шумо. болаззат. ман бо гӯшт шурӯъ мекунам. мегӯянд ки агар хӯрока бо гӯшт хӯрданаша шурӯъ кунӣ, шавҳарат ё ин ки ҳамсарат дӯстат медорам. бале. шумо ҳам шундаги аст. бинандагони азиз, ҳатман бо ҳамин варианти бо гӯшт будааш аз бринҷова дар хонаҳотон омода кунед. бовар кунед, таъбаш, маззаш тамоман дигар аст. яъне ки мо имрӯз хӯроки нав эҷод кардем. бинандагони азиз, як чизро ёдовар мешавем ки дар ин хӯроке ки мо тайёр кардем ва хӯрише ки мо тайёр кардем ҳамаи маҳсулотҳои табиӣ ҳастанд. яъне аз табиати зебои тоҷикистони азизи мо, аз витаминҳо бой ҳастанд. бале. вана он чизое ки мо дар хӯроки худ истифода бурдем, яъне ки ҳама чиз аз табиати зебои биштосои тоҷикистони азизи мо ва нафароне ки диабети қанд доранд ва ё ки фишорбаландӣ, ҳатман ки аз чунин сабзавоту чунин хӯрокҳо истеъмол кунед. зеро солимии шумо солимии давлату миллат аст. бале. хуб, такрор ба такрор ташаккур мегӯем ки меҳмони барномаи мо гаштед. дар фарҷоми барнома таманниёти шумо ба кулли мардуми тоҷикистон? таманнои ман ин аст ки ҳамеша саломату комёру муваффақ бошанд. чӣ хеле гуфтем, хонадоншон пур аз муҳаббат, пур аз меҳр, пур аз сидқу сафо ва пур аз хел хӯрокҳои болаззат бомазза бошад ва зиндагиашон ҳамеша пур аз сафо, хонадонтон пур аз рӯшноӣ, ризқи рӯзиятон фаровон ва дар зиндагию корборатон муваффақияту комёбиҳо орзуманд ҳастем. ҳамватанони азиз, ба шумо низ дар анҷом барору комёбӣ хоҳонем. бинандагони азиз, барномаи лазиз буд бо ҳунарманди маҳбубу маъруфи кишвар Иззат Шарифӣ. хайр, то дидори дигар.